салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён. Навори навбатӣ бошад дӯстон, духонагаи фурӯшӣ, срочно духонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, доми Новостройка дӯстон, якум ошёна монак гуфтааст. Хона дом чанд ошёна дӯстон, туалет, кухни, ванна ҷудо-ҷудо бо об, свет таъмин гуфтааст. Хона тарзи замонавӣ сохта шудааст, чӣ гуне ки дастурат аст дӯстон. Хона полни люкс гуфтааст соҳибаш. Қолини партои зиндагӣ мекунӣ, нархаш 345 000 сомонӣ. Харидори аниқ дабо гуфтааст камтар арзон мешавад дӯстон. Маълумоти бештар бо телефони 947 67 45 дӯстон метавонед занг занед, аз худи соҳибаш маълумоти дақиқтара гиред. Масъалаи арзоншавӣ, чанд сум арзон мешавад, чӣ хел мешавад дӯстон, худи соҳибаш пурра шуморо мефаҳмонад. Дар куҷои шаҳри Бухтар аст дӯстон, ҳамаша соҳибаш мефаҳмонад. Акнун дӯстон, агар шумо хона дошта бошед, хонаи фурӯшӣ, реклама ба монанди ҳамин ё ки мошин ё ки дигар намуди техникаҳо дӯстон, имо ватсапи мо дар болои экран 885 78 90 90 дӯстон. Чизе ки набошад, хона, техника ё ки мошин, фарқ надорад, реклама мекунем дӯстон. Дастгири каналро фаромӯш накунед, обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред. Ҳамарӯза дар канали мо дӯстон намоиши хона, мошин ва дигар намуди техникаҳо намоиш мешавад дӯстон. Тамошо кунед, шояд ягон чиз барои шумо лозим бошад ё ки дар кор шавад. Якҷон ташаккур дӯстон барои диққататон.